Хуб, оё номҳои паямбара мо агар дар фарзандомон гузорем дуруста ё на? Номҳои паямбарҳоро дар фарзандомон. Бале, бародарои азиз, паямбармон худаш фармудааст, ки шумо дар фарзандотон номҳои паямбарҳоро гузоред, мисли худи Муҳаммаду, мисли Аҳмаду, мисли Юсуфу, мисли Яҳёву, мисли Идрису ва дигар паямбарҳое ки номҳошон дар Қуръон ҳаст, мо метавонем ки номҳоеро бигзорем. Ягон ҷои гуноҳаш нест, бародарои азиз, ки мо агар аз номҳои паямбарҳо дар фарзандомон гузорем. Вале бисёри одамо бачаакошон баъд бемор мешаванд, баъд мегӯянд, домло мегӯянд, ҳамин нома бигардон, ки ҳамин ном ба фарзанди ман вазбинӣ кестай. Ана ҳаминам, бародар, як хурофотай. Ҳаминам, бародарои азиз, хоҳарои азиз, ана ҳаминҳо даам шумо гунаҳгор мешин. Ном вазбинӣ намекунад вақте паямбар худаш далолат кунад, ки шумо фарзандотона аз номи Муҳаммаду, аз номи Аҳмаду, аз номи дигар паямбарон номгузорӣ кунед, бо чӣ гуна ин ном вазбинӣ мекардааст? Барои ҳамин ӯ дардерам, ки дар фарзандит аст, ваям ай назди Аллоҳ аст, вай ном ба ӯ ягон зиёну залал надорад. Иншоаллоҳ зиён дорад вақте номаш агар мувофиқ ба суннат набошад, лекин аз ин номҳои зебо вақте мемонем, ягон вазбинӣ надорад. Баъзе бародаро хоҳиш кардаанд, ки дар бораи неъмати шавҳар, яъне шавҳарам мақсад неъмат аст, шумо дар бораи неъмати шавҳарам барои занҳои имрӯза гӯем, ки мақсад ба қадри мардҳо намерасанд. Ҳоли ман дар ҳадис дидам, ҳадиси ҷаноби имом Муслим бо ривояти Абдуллоҳ ибни Амр, паямбар мегуфтанд: ад-дунё матоун ва хайру матои дунё алмаръату солиҳа. Дигар ҳадис: иннама дунё матоун ва лайса мин матои дунё шайъун афзала мин алмаръати солиҳа. Паямбар гуфтааст, дунё агар матоъ бошад, беҳтарини матои дунё ин зани солиҳа аст. Паямбар гуфтааст, дар дунё ҳеҷ чиз, ҳеҷ чиз, ҳеҷ неъмате беҳтар аз неъмати зани солиҳа нест. Яъне чӣ гунае ки зани солиҳа ҳам, хоҳарои азиз, неъмат ҳаст, мардако ҳам бояд вақте ки соҳиби зан шудан, ба зандоришон шукргузорӣ кунанд, занҳо ҳам бояд ба шавҳардоришон шукргузорӣ кунанд. Вале дар ҳадис хондум, ки паямбармон тарафи занҳо гашт гӯ: ё маъшара нисо тасаддақна ва аксирна мин алистиғфор. Гӯ: эй занҳо, садақа кунед ва астағфируллоҳ бисёр бигед. Фа инни раайтукунна аксара аҳли нор. Зеро ман бисёре аз нафарҳоеро, ки дар дӯзах дидам, нигоҳ кардам, ки аз зумраи занҳо буданд. Қолат имраатун минҳунна, мега баъд як зане аз ҳамун байн гуфт: ма лана ё расулаллоҳ, ҳазрат, барои чӣ аксари аҳли азоб занҳо буданд? Гуфтанд: туксирна лан ва такфурна алашир. Ду чиз гуфтанд паямбармон. Якум гуфтанд, ки шумо бо забонҳотон бисёри бисёр гуфтанд озор метин. Ҳатто медонем, бародари азиз, ки баъзе аз модарора бародаро ҳикоя мекунанд, мега ки занҳо мега фарзандои худшона мега бар падарат лаънат, фарзандои худшона мега ҳаромӣ, фарзандои худшона мега ки тура мақсад ана бигем та як номи бисёр зишт мегиранд, мақсад тура аму авлодат авлоди ҳаромай, яъне нисбат метам ба авлоди мардакаш. Ё ин ки чӣ ҳақоратҳое ки имрӯз, хоҳарои азиз, ба худои меҳрубон қасам, ба валлоҳӣ биллоҳӣ таллоҳӣ, ман ҳар рӯзам набошад, ҳафтаеда ҳатман Як ё ду нафар ҷавонмардо занг мезананд, ки занмон гуфт дар даҳани падарат фалон, дар даҳани модарат фалон, дар даҳани худат фалон, дар даҳани аккаву хоҳару авлодат фалон. Домло мақсад ҳами никоҳи мо чӣ мешавад, зиндагии мо чӣ мешавад? Паямбар гуфт, ки ана аз ҳамин ҳисоби лаънат гуфтантон, аз ҳисоби ана ҳамин ҳақорат кардантон ман дидум, ки аксари азоби дар ҷаҳаннам аз ҳисоби занҳо буд. Дуюм гуфт, чизе ки дидум занҳоро дузах мебурд, ин чӣ буд? Такфурнал ашир, яъне ба неъмати шавҳар шукргузорӣ намекунанд. Вале дар ин масъала чӣ хел шукргузорӣ неъмат? Вале мумкин ҳамон хоҳаре, ки маро савол додааст, садои маро шунава. Гуфт ман дар 27-ум. Як таҳаки дигар занга гуфт ман дар 34-ум. Домло ягон одами мурид дорӣ, ягон одами мақсад муносибе бошад, як одами хубе бошад, ки мақсад охи мо аз ҳисоби хушрӯгӣ ҳам камӣ надорем, охи касбам дорем, мақсад рӯзмонам гузаронда ҳам метавонем. Ҳамин қадаре ки умрмон рафтесай, фарзанд мо мисол дар орзуи фарзандем, охи як фарзанд шава аз мо ҳам. Домло ин масъала да мара ёрдам кунед. Анаира ҳамун хоҳарои шавҳардоре, ки дар пешон шавҳароану шукргузоришон намекунанд, ина инҳоро гӯш кунед, ки инҳо хоҳиш доранд. Чӣ хеле ки анам бефарзандо аз дигарҳо фарзанд мегиранд, ҳатто як ҳаромиро мегиранд, калон мекунанд, ки мо ба қадри фарзандои худмон намерасем. Анаи бешавҳарҳоро бинед, ки орзу доранд, ҳавас доранд, ки рӯз ша ҳатто мегзаронам. Ҳамин қае ки мақсад аз ҳам як фарзанди ҳалол шававу манам мақсад соҳиби як зиндагӣ шам. Вале бисёри бародаро ҳатто мега ҳечи кам буд, тамоми шароит, ҳатто бигем дар дастомон ҳамун дастомон аз сеткаву ҳамун аз бор учкиниро ҳатто дастомон ҳама ҷои сеткао буридагиай, лекин ҳеҷ қадре дар хона надорем. На хоҳарои азиз, паямбари нозанин мегӯ, ки аюмо имраатин мотат ва завҷуҳа анҳа розин дахалат илҷанна. Агар зан ай дунё бигзара, мардак шами қапурсан, ами занат розӣ ҳастӣ ё не? Ҳамин мардак сидқан бига, ай рӯи тари шарми мардум не, аз рӯе ки яке мардум нахандам не, ами сидқан бига, ман аз ами занак розиям, худо ами занака раҳмату мағфират куна. Паямбар гуфт, ки ҳама дарҳои ҷаннат, 8 дари ҷаннатай, аз кадомиш ки мехоҳӣ дохил шав. Бин, аз ҳамаи ибодатат болотар анамин аст, ки вақте шавҳар аз ту розӣ мешавад. Ман дар ҳамин ҳаёт, хоҳарои азиз, мара як ҷавоне гуфт, биё бирем ин падари мара як мақсад маслиҳат бите, домло, ки бисёр гирья мекунад барои модарам. Ман вақте рафтам, мардака гирьяша барои занак дидам, ба номи худои меҳрубон қасам, бори аввал дидам. Мардака чӣ мисол водор кард, ки гирья мекунад? Анаму хизматҳои неки занак. Мега ин қадар зани хуб буд, мега бовар кунед, мега агар гунаҳгор нашам, чӣ хеле ки як модар фарзандша дӯст медорад, анами зан мара мегаам хел дӯст медошт, навозишу мекард, ҳамин қадар нигоҳу бину мекард. Мега ҳозир мега ҳамон мурд аст, мақсади ҳамин фарзандом дар пеш май, мегум ранги як одами сағираён, як одами бесоҳибом. Вақте ин хел мард агар бига, ин зан, ин мард дастша бардораву дуо куна, шумо медонед, ки ин мақому манзалати зан дар пеши худо чӣ қадр баланд мешавад. Барои ҳамин ба қадри шавҳаротон, хоҳарои азиз, бирасед, шавҳаротонро дӯст бидоред, шавҳаротонро эҳтиром кунед, ҳолатҳои шавҳароро ҳам бидонед. Бисёре аз занҳо, мақсад бародаро аз муҳоҷират ҳам занг мезананд, ки бо занҳомон мақсад бугу бугу шидем, хай мегаози вазъият безебай, инаи беморӣ омадааст, кор нест, ӯ аз уҷа талаб кардесай, мефаҳмонем, намефаҳманд. Хоҳарои азиз, каме сабр кунед. Хоҳарои азиз, мақсад душворӣ бар болои шавҳаротон наёб.